ассалому алайкум дӯстони азиз, созе назани саломатио хубай духтарако. Як нуқтаи савдора ма шумода тавсия метиём. Марҳамат, беҳад либосакҳои хушрӯви туркӣ доранд. Аз 20 сомон сар мешавад нархошон. Марҳамат, бозори Корвон, тарафи Тилло бозор, 12 дарвоза, рияди магазинҳои шишагӣ мешавад. Магазин рақами 30. Марҳамат, ҳозир ворид мегардем. Ма шумода бо якта ба якта мефаҳмонам нархора. Нигоҳ кунед духтаракои намино турецки тозаян, ҳамаш 50 сомонӣ. Мана ира бинед, иш бо тройка я. Чиха хушрӯ, ягонҷо туҳфа бурдандам аҷоибо духтарако. 50 сомон. Мана комплекто 50 сомонӣ. Ира бинед охи қафасонакай 50 сомон. Инаи қисмам ҳам хел духтарако. Двойкачои фасони турецки ино малюткаян ҳамаш 50 сомонӣ. Мана размерошона бинед. Ҳам духтарона ҳаст, ҳам писарона ҳастай. Ҳамаш 50 сомон. Иш чил сума? бисёре аз занҳо бовар намекунанд ки дар компанияи Фаберлик аз хона набаромада маошҳои беҳтарин гирифта мешавад. Занҳои азиз, ман соҳиби 3 фарзанд ҳастам. Худо ба шукр ки аз ин компания зиёда аз 14 000 сомонӣ ҳар 21 рӯз маош мегирам. ҳамин хел баробари кори хона, баробари фарзанд нигоҳ кунӣ, ман зиёда аз 14 000 сомон маош мегирам ва зиёда аз 100 000 сомонӣ бонус гирифта гастам аз тарафи компания. ба шумо метавонам занҳои азиз корро ёд диҳам. Агар ки шумо дар муддати кӯтоҳ аз мо корро омӯхта директор шавед аз тарафи компания 10 000 сомон ё ин ки 20 000 сомон просто метавонед ки бонус гиред ва ба ғайр аз ин ҳар 21 рӯз маошҳои хуби худро ба даст оред. Занҳои азиз, барои ба ин компания ба кор даромадан маълумоти олӣ лозим намешавад. Донистани забони русӣ лозим нест. Кӯча ба кӯча гашта, дар ба дар фурӯхта гаштан дар кор нест. Фақат бо телефони мобилӣ интернет ба пайваст бошад телефонатон, шумо метавонед ки маошҳои беҳтарин ҳар 21 рӯз гиред. Занҳои азиз, бе ягон хавотири ҳамин номери ватсапи ман ба нависетон ҳам маоша омӯзишҳо бепул аст. Духтаро номнавис шуданам ҳам бепул аст. Бе ягон хавотире метавонед ки нависетон. Манаи хел платишкои турецки ҳаст. Беҳад качестваш нағзай. Аз ин чанд та расветка ҳаст духтарако. То ҳами 3 солара да? То 6 солара размер будай. Иё 40 сомон. Мана шушта кӯдак да мепӯшонед хушрӯи бадай духтаро. Марҳамат, метавонед дархост кунед. Аз анаи тараф бошад ҳамаша 60 сомон. Инаи двойкачора бинен турецки тоза 60 сомон. Марҳамат, ина кадомеш дар корай ҳатман биёен. Ё размерошон чӣ хелияй? Ай чанд сола то чанд солаяй? Ино ай чанд сола то чанд солаяй? Ай 6 моҳа то 1 ним сола. Ай 6 моҳа то 1 ним солара размер ҳаста. Ина пижамои турецки тоза 60 сомон. Инаи двойкора бубинен 60 сомон. Инаи қисмам 60 сомонӣ кардагиян двойкои хушрӯ. Мана марҳамат, чанд та расветка, чанд та модел ҳатман биёен анами магазин рақами 30. Ман рақамҳои хӯракам мемонам. Касе ки даставка мехоҳад, даставка доранд. Касе ки мисол сроғара намеёба, биёен ай пеш бинен борошона. Ана баъд 20 сомона бодикои турки. Ира бинен турецки тозаяй. Ҳамаи расветкош ҳастай. Размеро то чанд қайнаяй? Ай новорождённый то 3 солара анамхел бодикои турки ҳаст. 20 сомон духтаро донаш. Ира бинен чи қа хушрӯча. Нархошо нархои беҳтаринай. Ҳатман биёен. Ана баъд ин хе пижамачои новорождённый ҳастай. Мана бинен ино 40 сомон. Сифаташ аҷоиботай. Ино духтарако качествош гарантия дорад, сертификат доранд ки кӯдак аллергия наметия. Мисол анамин намуд борошон. Ана ба ё чиан? ҳа, инос яктае? Чанд намуда нигоҳ кунед 80 сомон. Ина сачуқчои кӯдакона. Ина сачуқчои кӯдакона 50 сомон, 80 сомон, 33 сомон. Ина комплектако бисёр мепирсанд барои кӯдако, наборои хушрӯ. Ва ира бинен духтарако 50 сомон. И қафасона ягонҷо кӯдак бинӣ рафтед ана ми намуд мегирен. Тамом качествои беҳтарин. Ино аксияш дагай барои 50 сомон. Ин малютко 100 сомон будана. Ҳозир 50 сомон. Мана ҳамаи расветкош ҳастай. Комплектако ҳозир ҳамаш 50 сомонӣ. И тараф ҳамаш 50 сомон. 50 сомон. Ана ба ихшру. И маҳқулум ши духтаро хеле ай комбинзонакай. Лёни тозаяй. Чанд та расветка дора? Нархш 70 сомон. Чанд та расветкаи хушрӯ дора. Размеро чӣ хелан? Ай 6 моҳа то 1 солара размер ҳастай. 70 сомон. Ина поча дароз шамаста. Июш чанда?
ям 70 сомон. Ина лёни тоза якумсор духтарако. Хулас беҳтарин либосако. Ира бинед либосако интересне хушруча турецки тоза. И комбинезоншона бинед. И чанд смай? Фирма Имаджи. И комбинезон чандай? 100 сомон ай. бисёриҳо мехоҳанд ягон либоси хушрӯ гиранд. Мана барои фарзандотон, барои мисол туҳфа ҳатман биёен. Беҳтарин вариантҳои навараждиёни майдача, калон ҳамаш аст. иша бинен қай хушрӯвае. И чанд сомай? 100 сомон ай. 90 сомонӣ метиҳанд. нигоҳ кунед комплектакҳои фасон. иш чандай? фирма Имаджи. ҳа, имаҷора 90 сомонӣ метиҳанд тона духтарако. ҳатман биёен. ана ёш чанд соман? ина 60 сомонианд бинен. ина иҷа 50 сом, 60 сом. ва ира бинен духтаро слипиёшон 40 сомон. мана донаш 40 сомон. турецки тоза. и хеле нархи ягон ҷода нестай. ино дасти аввалан дар ёдтон боша як рӯз пеш навор доштем аз магазини турко. инами магазини дигаришонай. мана иҷада дона мефурӯшанд. дуташ 46 сом. 20 чанд соми ё донаш? 23 сомонӣ меафта. нигоҳ кунен беҳад хушрӯ ласиначаҳои туркӣ. аҷоибот расветкаҳои хушрӯ дора. марамат. ино чандан? 100 сомонай тройка набор. ина расветкачаҳош ибқа хушрӯчаане. кӯдакҳои майдада навараждиёнида либос дар кор бошад тона духтаро. ҳатман анами нуқтаи савдо биёен. тарафи тилобозор. тарафи тилобозор 12 дарвоза духтарако. магазин рақами 30. якм ряд мешавад. яди магазинаи шаги. ина одеялчаҳои фасон доранд. 100 сомон. хушрӯана ҳамаш. мана 100 сомонӣ. 130 100. 110 160. ина курпачаҳои болвай каляска. и халатако чандан? 120 сомон. ира хушрӯгиша бинен охи духтаро. а киртачиотон ай чанд сум сар меша? ина нигоҳ кунед 180 210. ҳар хелай киртачиошон турки тоза. инош бо размерои калона. ина марамат бачагишам ҳаст. ина то 12 сола будай. диден духтаро биёен бохтон бинен. ана и тарафа бинен. иҷада бачагиёшам ҳаст. на банни полотенцои детски духтарако 50 сомон. турецки тоза. марҳамат касонеда дар курай качествои беҳтаринаш биёен. 30 сомон. ва духтаро турецки футболко 30 сомоне. мана ҳам бачагӣ ҳам духтарӣ турки тоза. ина размерои калонам ҳастай. бачагиёша бинен. ҳам калон ҳам майдаш 30 сомон. и тараф 30 сомон. майдош 20 сомон. баъзи майдачаҳошам нишон метиҳем. мана нигоҳ кунен. 20 сомон 25 сомон. турки тоза. айне теннискаҳо чанд сомон? теннискаҳои оригинал духтаро турецки 50 сомон. ина биёен духтаро. ина ё чанданд бачагӣ? 90 сомон. фасониша бинен охи қа хушрӯчаян. мана аз ино то 2 солара размер будай. ана аз 6 моҳа то 2 солара размер ҳастай. биёен бо тамошо кунед. ини тройко чанданд? 120 сом. 120 130. ина 120 будай. бо арзон меша. двойкай шортики джинс дора. ҳамаи расветкаҳош ҳастай. хулас тамошобинони азиз, боварӣ дорам ки борошон маъқултон мешавад, барое ки ҳам арзонай турецкиян ҳам хушрӯай качествош. Ино чанд сомай двойка? Паплинакае 130 сомон. ира фасониша бинен двойкачае. мана марҳамат и моделоям дар кортон боша. ҳатман биёен. ана сумкачаҳо чанд сомай? ана ёра бинен турки 50 сомон. чӣ доранд? и барои бутулкаи кӯдака гирифтан духтарако дурушта файлга дошта хунук намешава.
мана нигоҳ кунед, шири гудак хунук намешава, оби гудак хунук намешава. хулас биёен бо айпеш тамошо кунед. рақамашон ҳаст дар рӯи экран. касе доставка мехоҳад, касе дона мехоҳад, обтовӣ мехоҳад, нависен. касе бо обтовӣ мегира арзон мешава. ин нархое ки ина диден, ин нархое ки ҳозир гуфтем, обтовиш бо 20% аксия мешава. хулас биёен бо айпеш борошона бинен.